Сергей Лавров, вазири умури хориҷаи Русия, дар матлаби худ Русия ва Осиёи Марказӣ 30 сол дар роҳи дӯстӣ ва ҳамкорӣ, ки дар Российская газета нашр шудааст, чанд изҳороти хеле ҷолиберо баён кардааст. Баръакси баъзе кишварҳои ғарбӣ, Русия минтақаи Осиёи Марказиро майдони бархӯрди геополитикӣ дар рӯҳияи консепсияи мустамлакавии бозии бузург намеҳисобад. дар робита ба ин мо танҳо аз ҳамгироии афзояндаи дохили минтақавӣ, мулоқотҳои мунтазами машваратии сарони кишварҳои Осиёи Марказӣ истиқбол мекунем, навиштааст ӯ. Лавров ҳамчунин қайд мекунад, ки гӯё миёни Русия ва кишварҳои Осиёи Марказӣ дӯстӣ вуҷуд дорад, аммо вобастагӣ нест. Мо наметавонем аз он шод шавем, ки бо тамоми кишварҳои Осиёи Марказӣ муносибатҳои шарикӣ стратегӣ ва бо аксарияти он иттифоқчӣ ҳастем. ҳамкории мо аз иқтисодиёт сар карда то робитаҳои маданию гуманитарӣ ҳамаҷониба аст. муносибатҳои ҳамоҳанг, баробарҳуқуқ ва мутақобилан судманди мо намунаи равшани он аст, ки ҳамкориҳои байнидавлатӣ дар асри 21 чӣ гуна бояд бунёд карда шаванд. хоҳиши тарафайн барои тавсея ва амиқтар кардани ҳамкориҳои мутақобилан ғаникунанда мавҷуд аст, гуфт ӯ. Извините, пожалуйста, вы как-то, наверное, должны все-таки уважать хозяев, ладно? Да, пожалуйста. Во всех смыслах. Пожалуйста.